ва аз ҷумла аборт карданам ҳамчунин. ҳар нафаре ки ба ҳами гуна ҷиноят даст мезанад нисбати ӯ муқаррар мекунанд. аз 5 то 8 сол аз озодӣ маҳрум кардан пешбинӣ мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. ахбороти нав ба маълумоти шумо расонда баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам, фаромӯш накунед. имрӯз охирон рӯзи билетфурӯшӣ дар конкурс мебошад. нафарҳое ки охири билетҳоро жда доштед, марҳамат бидроед ба аксия билетҳоро тамом кунед. ассалому алайкум бародарони азизу гиромӣ қадр, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. дар конкурс шоҳҷоизаҳо Camry D, Camry C ва 199. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон мебирояд. сумта мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp-аш чекта роӣ мекунӣ. бидро ба аксия билет бихар ки пушаймон мешавӣ. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷарима барои исқоти ғайриқонунии ҳамл боло рафт. яъне исқоти ҳамл гуфта аборт кардана дар назар доранд, дар ҳамин мавзӯъ ҷаримаша болотар гардониданд. гуфта мешавад ки аз сабаби боло рафтани нишондиҳанда чандин намуди ҷаримаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло рафт ва аз ҷумла аборт карданам ҳамчунин. барои иҷрои ин амал аз ҷониби шахси дорои маълумоти олии тиббӣ риштаи дахлдор феълан ҷарима аз 13 то 34 ҳазор сомонӣ аст. аммо ин сар гуфта мешавад ки то 36 ҳазор сомонӣ дар бар мегирад ва бар асоси ин кор ҳамчунин маҳрум сохтан аз ҳуқуқи ишғолҳои мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян бо муҳлати то 3 солро пешбинӣ менамояд. яъне ҷаримае ки айни ҳол мо гуфтем 34 ҳазор сомон, ҳар нафаре ки ба ҳами гуна ҷиноят даст мезанад нисбати ӯ муқаррар мекунанд. ва инчунин фаромӯш накунед ки агар нафаре ки як бор суд шидагӣ бошад ва боз бори дуюм ба ҳами ҷиноят даст бизанад, нисбати игуна нафар ҷаримаш боз вазбинтар мебошад, яъне 50400 сомона дар бар мегирад. ва гуфта мешавад ки барои ин кирдори дуюме ки мо ном гирифтем, аз озодӣ маҳрум карданам низ пешбинӣ гардондагианд то муҳлати 2 сол. ногуфта намона ки ин кирдоре ки айни ҳол мо дар бораш гап задестем, мутобиқи кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ва дар баробари боло рафтани ҷарима барои исқоти ҳамл, барои аборт кардан, ҷарима барои духтурон низ болотар рафт барои беаҳамиятӣ ва худукназарӣ кардан барои кору фаъолияти худшон. агар табиб ба чунин иттиҳом гунаҳгор шавад, аз 36 то 72 ҳазор сомон пардохт хоҳад кард. агар ҳар як нафареро ки мисол дар таҳти назорати духтуре қарор дошта бошад ва нисбати саломатии ӯ беаҳамиятӣ кунад ва оқибат ба марг бирасонад, агар ҳамора аз бепарвоӣ, нисбаташ мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноӣ аз 5 то 8 сол аз озодӣ маҳрум кардан пешбинӣ мекунанд. ва дар ҳолате ки агар худованд кунаву мисол дар насибаш набоша марг ва дар ҳолати беаҳамиятӣ ва бепарвоӣ кардан нисбати шаҳрвандо дар вобастаи табобатӣ дар ин мавзӯъ муқаррар кардагианд ҷарима барои ана ҳамон духтурон аз 36 ҳазор сомон то 72 ҳазор сомон. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ибад як камтарак маълумоти нав оиди табибон ва оиди шаҳрвандоне ки исқоти ҳамл мекунанд ва фарзандои худшона аборт мекунанд. дар ҳамин ҳолатҳо агар ки дастгир кунад мақомот, ҳар чизе ки мо ном гирифтем нисбатшон ҳамин чизора муқаррар мекунанд. акнун саволҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. ҳатман муроҷиат кунед. каримов нависонда. ассалому алайкум ака. мо мигратсионкаи гости доштем. моҳи декабри соли 2023 тоҷикистон омадем. мо метавонем ки боз ба Россия равем. шумо моҳи декабр вақте ки омаден, аз рӯзи омадантон 3 моҳ ҳисоб кунед, баъдан шумо метавонед ки вориди Федератсияи Русия бошед. як каси дигар нависондаи салом бародар. ба хизмат то чанд солагӣ шидагиед? даъваткирӣ ба хизмати ҳарбӣ чӣ хеле ки муқаррар шидагӣ буд, ҳамон хеле тибқи боло бурдани синни сол ягон тағйиротҳои нав шидагӣ нестад.
Қобилов нависонда. Ассалому алейкум, ака мигратсиони картаи гости қатӣ. Ай 3 моҳ зиёд бести Москва ба Тоҷикистон равӣ. Депорт мекунанд ё ин ки не, илтимос ҷавоб гардонед. Мигратсиони картаи гости тибқи қонуншон амалкуниш 3 моҳ муҳлат дорад ва дар ҳолате ки 3 моҳ зиёд мешавад, мисол вақте ки дастгир мекунанд дар ягон ҷо проверка мекунанд, бале метавонанд ки видворения кунанд дар ин ҳолат ё метавонанд ҷарима кунанд. Як каси дигар нависонда акамада ай Германия агар приглашение рӯй кунанд. Ма да уҷа бирам қатъи ягон фирма кор договор кор кунам мешавад. Бисёри нафарҳое ки ба тарафҳои Европа мераванд барои кору фаъолият кардан, пеш аз рафтаншон бо ҳамун ширкатҳои корӣ аввалан шартнома мебанданд ва баъдан ҳамун ширкати корӣ даъватнома равоншон мекунанд. Ба воситаи даъватномаи ҳамун ширкати корӣ метавонанд рафта кору фаъолият кунанд. Як каси дигар нависонда ассалому алейкум ака. Ҳамун номерои растамошкаи телефона рӯй кунед ака. Саломат бошед. Мо ягон бор растамошка кардан реклама накардем ва растамошкаи ягон чизам намекунем. Як каси дигар нависонда ака одамое ки уведомления наспорида хона раванд. Чӣ мешавад? Илтимос ҷавоб диҳед. Нафарҳое ки уведомления накарда мераванд 1 моҳ муҳлат доранд. Пеш аз ба охир расидани ҳамун муҳлат агар ай Россия биброянд, ягон мушкилӣ намешавад. Як кас нависонда ассалому алейкум акаҷон. Мо 1 моҳ шид омадем, регистратсия нав тайёр кардем. Патент спорӣ бирем сирмон намекунанд. Дар 1 моҳ шумо бояд ки патенти худтонро аллакай дастрас кардагӣ бошед ва дар ҳолате ки зиёда аз 1 моҳ мегзарад 10 000 рубл ҷарима мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо мақсад қабул мекунанд барои гирифтани патент ва барои тайёр кардани патент. Тамошобинони азизу гиромиқадр, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.